Ба ҳамин хотир бениҳоят сахт паҳн мешавад ҳамин беморӣ. Салом алейкум. Скажите, пожалуйста, двухсторонняя пневмония долго ли лечить? Да, долго. Сейчас, если это связано с коронавирусом, лечится очень долго. Скажем, месяц точно. Если лечение, то есть активное лечение занимает где-то 14 дней или 15 дней, допустим, еще 15 дней, вам нужно будет хотя бы какие-то препараты тоже принимать. Так. Абдурахман Сафалиев нависад бронхио дард мекунам. Бародари азиз, бронхио дард намекунам ба хотире ки бронх ноцептор надорад, яъне рецепторҳои барои эҳсоскунии дард надорад. Шушам надорад дард барои эҳсоскунӣ, фақат пардаи шуш дорад, плевра мегӯям. Агар ҳодиса ҳамон вовлечен бошад дар ҳамон процесс, метавонад ки дард диҳад. Вале агар шумо қафаси синаи ино дард кунад, ино сабабоша аз ҳар чиз дидан мумкин аст. Метавонад воспаление межреберных мышц бошад ва дигар воспалительные процессҳои дигар. Сулфа грипп почаҳо беқувват нишонаи чиро нишон медиҳад? Уже грипп гуфтеси бародар азиз, грипп худаш як касалӣ аст. Намешавад гуфта ки коронавирус аст ё ин ки нест, ба хотире ки хеле ки фаҳмодаги ҳастам, мисли грипп мегзарад. бале бисёр бачаҳои ғарибам, бале бародари азиз, рост мегӯям. ин кас нест, Ҳайдаров, шумо Турсия? Не, бародари азиз, ман Сербиядам. чӣ кор кардан дар кор дар касал? Дар ин мавзӯъ навор ҳастай, дар канали ман ҳастай, лекин агар ки корот ка ман фаҳмонам чӣ кор кардан дар кор. Вақте шумо ягон аломати нав саршавишай, фақат як кор мекунед, яъне ки агар аз доруҳо фақат як парацетамол метавонед истифода баред, ҳамунам вақт истифода баред ки тастон баланди бад аст ва намефарояд. беморӣ омадан мегирад дар як рӯз 10 та паго 20 та 30 та 10 рӯз 15 рӯз пас 40 50 1000 кас, баъд ҳамун аз ҳама зиёд ша ҳамун пик мегӯям. пас аз ӯ бо мефурояд мехел. вақте бо рост мешад, плато мегӯям вая. дар бораи гурда ин чизо дар почтам нависед бародарҷон. пиёмидин шуш хориш намекунад бародари азиз, шумо дурусттар саволтонро нависед илтимос. яъне чиро дар назар доред шумо? яъне хориш дар гулӯ ҳастай ва он сабаб мешавад ки шумо месуфед, агар ин хел бошад дигар чи? амлодипин барои давлениё бародари азиз метавонед дар чӯш пурсед, лекин ман амлодипин ё совет наметиҳам, ҳама хуб дар вақти чиз аввал пурсидан дар кор. почтам да навис бародари азиз, ман шумо дору менависам барои фишор баландтон. аминка 42 саволтон нависед бародари азиз. Апаҷон, салому алейкум доктор. Абдуалимов беҳад хато нависааст. 2 соат нависааст ки салом доктор, баъди касали корона яъне чӣ кунем? қувват надорем, 2 ҳафта шид. қувват ҳамин хел аст бародари азиз. пас аз оне ки организми шумо зидди ҳамин беморӣ мубориза мебарад, иммунитети шумо бениҳоят зиёд энергия расход мекунад, одамо хароб мешаванд, вазн аз даст метиҳанд, яъне энергияи бадан тамом мешавад. ба ҳамин хотир барои восстановление вақт рафтан мегирад. бояд шумо дихатилин гимнастика кунед, я илоҷ кунед, сари вақт хоб кунед, сари вақт хӯрок хӯред, бисёр об нӯшед, тамом. ва эҳтиёт кунед шамол назанатон. вақте ки касалиё мегзаронед. бародар, саволотона пурра 2 рӯз нависем бародарҷон. касе ҳастай 2 рӯз нависем. оё аспирин ёрдам медиҳад? Аспирин менависам ҳамчун доруи комплексное лечение мегӯям, дар он ҳолат менависам. бисёртар дар одамоне ки синни солашон аллакай гузаштагӣ аст. ацетил салициловая кислота. салом доктор. барои чӣ зяхелот менависем, мепурсем ки барои чӣ ҷавоб наметиҳед? ба хотире ки савол бисёр аст, ман диде садам ҳамҷида.
саволо бениҳоят зиёд аст. Ба ҳамон хотир барои оне ки ман як худамам иҷа чихеле ки дидесен як одамам барои ҳамон имконият кадоми дашид ҳамона ҷавоб метиҳам. доктор ман шуд смс интизор бародар дар инҷа интизор нашад дар почта нависон. барои асабӣ шуданам бародарои азиз илтимос дар почтаи ман нависен ва иншаллоҳ ки ҷавобтон метиҳем. Фақат 4-5 рӯз сабр мекунем. саволо меояд шумода саволода бояд аввал ҷавоб диҳем. воҳидов 385 нависааст ки доктор қуртакам яъне гулум дарк кардесад таст дорум чикор кунам да яъне дар назар дора ҳеҷ чикор кардан фақат метавонем бо намакоб як рӯз ақаллам 3-4 бор ғарғара кунед пласкания яъне кунед. ва баъдан таст чӣ қадар об нӯшед. агар ки тастно нафромад парацетамол хӯред. тамом. фақат ҳамиқа кор аст бародар. ҳозираш дар лекин агар ки шумо пеш вай доштен бемориҳои дигари гулӯ доштен масалан ман намедонам ангина дигар чизо ва доруҳои гурӯҳи пенициллин ва риада истифода мебурден мисли амоксисилин ва ампицилин метавонед сарф кунед ва истифода барен ки шояд ки аз он касалам бошад. идеал мешавад ки агар як бор лор бинад. албатта не ки имконият ба фикрам дар бисёр ҳолот нест айни замон. ассалому алайкум. гулбаҳор қодирши нависааст 17 рӯз аст ки бӯй ва мазаро намефаҳмам чӣ кор кунам. ягон кор накунед. дигар аломат дар шумо набошад ташвиш нашавед. ин барқарор мешавад давоми як моҳ зиёд давоми 45 рӯз. алимардонов нозимҷон ака сулфон аст лекин қафаси сина каме дард аст чӣ кор кунем. қафаси сина агар ки дар ҳолати имконият бошад шумо бояд як бор дар ҳамин ҳолате ки эпидемия пандемия паҳн шудагӣ аста яъне ки агар шумо пеш ягон гулу дард ягон чи доштед ягон чанд рӯза пеш мешавад ки як бор компютерная томография кардан КТ. лекин агар дигар ҳеҷ ғам натиҳад ягон кор кардан дар кор нест ҳозир ва сабр кунед ба хотир ки рафтан ба беморхона ҳозир апас не аст. қафаси сина дардаш агар психоэмоционален бошад яъне ҳисоби гӯем ки фикрони шумо яъне ки ҳисоби бисёр фикр кардан ва тарсидану амин бошад вай ҳатман нағз мешавад. ина фаҳмондем. шероз 17-23 мепурсад ки ассалому алайкум агар одами касалшуда дуруст шудагӣ ба одами касал хун диҳад ин одам касал нағз мешавад ё не. вақтҳои охир аллакай исбот шуд ки мутаассифона ин методикаи табобатиам яъне ки худаша гӯем оправдат накард ба хотире ки фоизи табобатӣ пас аз оне ки гузарондан ҳамин плазмаи хуни бемори гузарондаги одама ба шахси бемор он қадар сиҳатшавӣ зиёд нашуд. ман касали COVID-19 шудам 4 рӯз шуд сиҳат шуда омадам дар шаҳри Италияти фақат бегаҳ температура 37 чӣ кор кунам. як муддати муайян мехел баланд мешавад. температура баланда мо асосан аз баъди 37-5 ино ҳисоб мекунем. ба ҳамон хотир дигар аломатҳо набошад дар шумо ташвиш нашед. худтон эҳтиёт кунед шамол назанад. тамом. сафарали 20,000 барои коронавирус чӣ хел дору истифода барем. ягона дору фақат дар инҷа парацетамол ай. лекин баъди оне ки одам месулфаву нафасгирию инош танг мешавад ҳатман вайда антибиотик ҳатман пуш карда мешавад ва бояд доктор нависада пеш. баъди оне ки шуморо якчанд савол метиҳад. простатит бародари азиз ғиёсов дар почтам нависон илтимос. почтаи ма дар ҳар як навор мондагӣ ҳастай. ака бинира ба намакоб гардон куни зарар надор. агар шумо сиҳат бошед бародари азиз дар кор нест яъне ки намакоб кардан. лекин агар шумо бемор бошед майлаш кунед ягон ҷои вай надорад бинира мекушояд. барои оне ки туз тиҷӣ нависааст ки пожалуйста ответьте баъди касалиро гузарондан чӣ бояд кард. ягон кор накунед эҳтиёт кун. тамом. дигар мебахшед ман занг мезананд ман дар чиз. салому алайкум доктор ҳамин касали коронавируси бедору мегзарад. бале умар ҷоник
омар ҳамнун худамдаст нависааст ки бе дору мегзарад. Бале бародарони азиз, мегзарад. Ҳамин 85% одамо бе дору сиҳат мешаванд. бисёриҳо шумо намефаҳманд. саломатиро хуб мегзаранд. Ҳайдар Саидов, ва алайкум ассалом. салом, пересадка лёгкий, результат как будет после операции? Раҳмат. вобаста аёе ки барои кадом беморӣ вай пересадка кардаги ҳастанд бародари азиз? ака хуртагум ба гардану дар киса. Ман шуморо фаҳмидам Воидов чӣ кор кунед. Тамом бародари азиз, барои намакоб. салом алейкум акаи доктор, мара хуртаком дард мекунад. диловар нависааст ва дар хуртаком хаёл мекунам чизе ҳастай. дар ин ҳолат ягон тактикаи табобатӣ дигар нест бародари азиз. агар ки имконият боша як бор гулура нигоҳ кунен. ягон одаме ки ақалан мефаҳмад дидан дар кор ки сурх шудагӣ аст ё ин ки нест фарингит аст, ларингит аст, чӣ аст, ақалан ягон нишонаҳои дигаре бинад. агар врач бинад, ки шумо ки нафаҳмед, ҳозирашта фақат ягона кор шумо метавонед кунед ин бо намакоб овгардон кардан аст. метавонед ингалипт гирифта истифода баред. спрей аст, ингалипт ном дорад. ҳам антибактериальный хосият дорад, ҳам гӯем ки антисептический хосият дорад. метавонед истифода баред вақте ки вторичная инфекция, агар ҳатто вирус ҳам боша, вторичная инфекция пайваст нашавад. ингалипт ном дорад. доктор, месофунне ки температура нест, илтимос ҷавоб диҳед. агар ин хел бошад, дар бисёр ҳолатҳои шахсҳое ҳастанд ки ягон хронически бронхит доранд, аллакай чандин соло чиро шуморо наметиҳанд. барои мо агар ҳозир саршудагӣ бошад, яъне ки бетемпература бошад, ҳатман як бор дар почтаи ман нависед ва нависед ки ҳамин хел саволи ман оиди коронавирус аст ва ман бояд як чанд саволи дигар диҳам. баъдан метавонам маслиҳатон диҳам бародар. доктор, рентген кардам, тарафи рост ман чизе гуфт, рости гап нафаҳмидам. бародари азиз, шумо як чиро ёд бигиред. илтимос, вақте ки пеши доктор мерен, ҳатман докторро пурсед ки бародар, ман чӣ касал дорум, чӣ аста, ина рентген кардед шумо, кани бигин чӣ ами натиҷааш чӣ биромад, бипурсен. барои дигар саволҳо илтимос бародаро дар почта, фақат дар почта. дар директ дигар ҷавоб наметиҳам. он касое ки то як 10 рӯз пеш ман дар савол додагӣ буданд, ҳамонро ман навбат кардагӣ ҳастам, ҳамонро ҷавоб метиҳем. дигар оное ки баъдан ҷавоб додагиянд, ответчик ки шумо да мебиёед ки дар почта нависем бародаро. Хуриев Тиджи Канай, салом, добрый, скажите, пожалуйста, сколько лечится коронавирус и есть ли в Таджикистане выздоровевшие? Если есть, то почему не написано в мировой статистике? дар ҳақиқат наменависанд, ман намедонам ба хотири чӣ ина нависта истодан ки табобат шудагон чӣ қадар ҳастанд. ина ман аз ҷое ки маълумот дорам, ҳамон сайте ки дар ҷаҳон мегирад, аз рӯи сайти Ховар мегирад. Ховар намонда истодааст ки чанд нафар сиҳат шудагӣ ҳастанд. ба ҳамон хотир агар гирем ҳар рӯз ҷавоб шуда истодан, мо чандин нафаро қути аллакай суҳбат кардагӣ ҳастем, сиҳат шудагӣ ҳастанд. переживат накунед бародаро, тоҷико шукри худо хеле сиҳат шуда истоданд. хеле об ё чой азиз 01 пурсаст. об ё чой фарқ надорад, фақат ҳамин температураи ҳамон чойи об, температураи бадан баландтар бошад, тамом. дигар ягон чиз дар нест. умарҷон, ман саҳар аз хоб хестанда бисёр биния мехӯрад ва атса чихаю, яъне атса мезанам подряд 3 или 4 раз каждые 5 минут. Что делать? Агар ки ин хел бошад, мешавад ки диазолин ягон доруи антигистаминовый препарата гиред. беҳтараш амина гиред.
истифода баред. Беҳтараш агар ки аллергия чизе ки бошад, шумо ҳамин чизе эҳсос мекунед. Вақте мехезед аҳамият метиҳед ки пас аз бо ягон чи контакт кардан ҳамин кор мешавад, беҳтараш ҳамин дур шед. Лекин агар бесабаб бечи бошад, беҳтар мешавад як бор ба почтаи ман нависед, ман дигар аломатҳоро пурсам аз шумо, баъдан ягон тавсия метавонам. ака ҳамин парацетамол ба забони англисӣ чӣ ном дорад? Парацетамол ин номи байналмилалии дору аст, бародар. Дар тамоми ҷаҳон парацетамолро мефурӯшанд. Дар Аврупо, Амрико, дар куҷое ки набошад, парацетамол гуфтани таблетка аст. Вале баъзе ширкатҳо ҳамин парацетамолро гирифта дар дигар дору якҷоя мекунанд ва номша дигар карда мефурӯшанд. Масалан ягон намедонам кафеин қити якҷояш мекунад, ягон чи қити мегирад, номаша дигар чи карда фурӯхтан, ягон диклофенак қити парадикт гирифта мекунад. Барои ҳамон дар тамоми ҷаҳон аст бародарон азиз. Хусрав Сафаров: бале бародарҷон, почтаам дар навистагиша, дар инҷа назначение намекунем ягон касе, фақат дар почта нависен, саволу ҷавоб мекунем, баъдан менависен. Намешавад бародаро доруро дар тариқи онлайн гуфтан, ин кори беҳад хатоае. барои чӣ кози ман ҳамҷа як ном як доруро мегирам, чанд нафар дига меравам ҳамро мехаравон ки ҳамуда дар кор нест ва худаш дар якбора зарар мерасонад. қабли мундисан барои дарди сар бародарон ман навор дорам, илтимос як бор бинен, агар ки савол шуд боз дар почтаи ман нависам. бесулфа нафасгирӣ мешавад бошад. дар ин беморие ки ҳаста инда атипишки мегзарад, ба ҳамин хотир ҳастанд бародарое ки манда менависанд, ҳамин хел симптомо доранд, сулфа надоранд, лекин ҳамин нафастангӣ ҳаст дар ваё. баъдан компютерная томограмма мекунам, мебинам ки аллакай пневмония ҳаст, хе чизам ҳаст. баъди соз шудан чанд вақт пас касалӣ аз бадан меравад ки ба кӯдакон наздик шавем. бародари аз агар шумо дар тоҷикистон бошед, мутаассифона намешавад ки тест спорен шумо пас аз сиҳат шудан. барои ҳамун ман чӣ совет метиҳам, вақте шумо охирон сулфаро мезанед, нигоҳ мекунед сулфи десен, шумо сиҳат шуда истодед ва ҳамун рӯз як бор сулфа кардед ё ки чанд боре охирон сулфатон буд, дигар сулфа накардед. аз ҳамун рӯз 14 рӯз ҳисоб кунед, наздик нашед ба ҳамон одамои наздиктон. тамом. баъди 14 рӯз иншоалло ки бехатарай метавонед наздик шавед. сузоку ин чизон бародаро дар почта нависед. доктор ягон роҳи пешгирии панҷшаи вирус вуҷуд дорад? роҳи ҳумон 4.0. доктор оё ягон роҳи пешгирии панҷшаи вирус вуҷуд дорад? ягона роҳш бародаро ин карантин, изолясия. одамо бояд набуранд аз хона, дигар ягон чи. хоб хушдил 154 ба почтаам нависед. почтатон равон кунед бар почтаи ман. ҳозир ман ҳаминҷа як бор почтаама нависам, ба хотире ки кадоми почтаи мана намедонад. марҳамат, ин почтаи ман аст. гирен савол тиен ва ман худо хоҳад иншоалло ки ҷавоб метиҳам. ҳамина ман закрепит карда метавонед саволшум почтама. не нашуд. прикрепит. ман ама прикрепит кардам ва почтама. илтимос ҳамин почтаи ман аст. саволотона метавонед дар ҳамуҷа равон кунед. бародаро, хоҳаро, кадоме ки ҳастед. эфирои маро мегӯяд дар ягон канал ёфта наметавонем. дар ютуб занем бародаро, чандин касо. ман тасаввуре ки дар каналам ягон пул мул кор намекунам, ютуби ман ягон фоида намеёраманда, ман ҳамун касе видеои маро мегирад, дар ҳар ҷо мемонад, ман парво ҳам надорам. занед ҳамун ютуб дар нависен, мебурояд. дар чандин каналҳо ман дидам аллакай ҳамин эфирҳое ки мо гап мезанем ҳар рӯз қариб монда истодам. ман ягон як эфир ман наёфтам, дигарош ҳастанд. кобен дар ютуб аст, бачаҳо мемонанд. акрам пурсидааст. акрам так фурхон 007.
نه خیر نمیخواه وایس اون سوال داری برادر نیستون سوال نداری بیرون افیر ҷавоби шуморо бародар 5 рӯз нашуда бошад 5 рӯз да ман ҷавоб метиҳем дар почта ба хотире ки ба навбат ҷавоб метиҳем иншаллоҳ баъдан шумо дар автоответчик савол рӯй мекунад ҳатман саволо шуда ҷавоб диҳем бародар ман иншаллоҳ ҷавоб метиҳем барои дигар мавзӯъ илтимос бародар омада бисёри баъд мавзӯи коронавируса бачаҳо ҳар ман имрӯз мондам як навор дар бораи варикосели боз садҳо кас менависа занг мезанад ака дар бораи коронавирус казан коронавирус аллакай 10 навор чӣ саволе буд гап задем илтимос дар прямой эфир мақсадам яе ки дар ҳаминҷо ҷавоб диҳем ба ҳамин саволотум фақат дар бораи бемориҳои шуш гулӯб бинӣ коронавирус дар ҳамин масъала гап мезанем бародаро ба ҳамин хотир агар ягонта дар интерес набоша бемории по боша гӯшу ман намедонам дилу дигар ҷо илтимос бироен эфир дар почта нависен савола ман ҳамин почтама нависагӣ ҳастам барои асабам ҳамчунин